ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилооти вақт аст аз телевизиони Душанбе манзури шумо. Дар студия Зарина Абдурахмон, таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. баргузории даври сеюми олимпиадаи фаннии хонандагони муассисаҳои таълимӣ ғолибони даври дуюми ноҳиявии рақобатро барои даври ҷумҳуриявӣ дар пойтахт оғоз намуданд. рӯзи дониш дар маркази таълимии пойтахт сарбозону афсарони қушунҳои сарҳадӣ ба омӯхтани донишу малака баҳри дифои сарҳади давлатӣ шурӯъ карданд. ҳифзи мероси фарҳангии моддӣ ва ғайримоддӣ, мушкилот ва ҷустуҷӯи роҳҳои ҳалли онҳо таҳти чунин унвон дар пажӯҳишгоҳи илмии тадқиқоти фарҳанг ва иттилоот ҳамоиши илмиамалӣ доир гашт. дар муассисаи давлатии таълимии литсеи Умари Хайёми ноҳияи Синои шаҳри Душанбе маросими бошукӯҳи ифтитоҳи даври сеюми олимпиадаҳои фаннии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии шаҳри Душанбе баргузор гардид. ин рӯйдоди муҳим, ки талошҳои хонандагонро барои кашфи истеъдод, рушди тақвияти дониш ва омодасозии насли ҷавон ба рақобатҳои сатҳи баланд равона мекунад, бо ҳузури меҳмонони расмӣ ва доираи васеъи омӯзгорон сурат гирифт. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар чорабинии масъулини сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, мудирони шуъбаҳои маорифи ноҳияҳои шаҳри Душанбе, директори муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои шаҳри Душанбе, роҳбарони марказҳои дарёфт ва рушди истеъдодҳои пойтахт, ҳамчунин намояндагони муассисаҳои таълимӣ иштирок намуда ба довталабони наврасу ҷавон барои расидан ба қувваҳои баланди илму дониш комёбиҳо хостанд. маросим бо сухани ифтитоҳии директори муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои шаҳри Душанбе оғоз ёфт. зимни баромад таъкид гардид, ки олимпиадаҳо на танҳо майдони озмоиши дониш, балки макони парвариши зеҳну эҷодкорӣ мебошанд, ки роҳро ба муваффақиятҳои бузург кушода нерӯи зеҳнии насли наврасро ба сатҳи баланд мебарад. ӯ ҳамчунин изҳори умедворӣ кард, ки иштирокчиён бо масъулият ва нерӯи тоза дониши худро нишон дода сазовори рушду пешравиҳои минбарда хоҳанд гашт. сипас масъулини сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе бо баромади худ иштирокчиёнро ба рӯҳбаландӣ даъват намуда изҳор дошт, ки дастовардҳои ҷавонони соҳибистеъдод ифтихори миллат буда, дастгирию имконот барои рушди онҳо ҳамеша дар мадди аввал қарор доранд. олимпиадаи мазкур бо фарогирии 13 фани таълимӣ аз синфҳои 5 то 11 баргузор карда мешавад. 12 фани таълимӣ ба ғайр аз технологияи иттилоотӣ дар литсеи ба номи Умари Хайёми ноҳияи Сино баргузор карда мешавад. аз фани технологияи иттилоотӣ бошад дар маркази таҳлилии иттилоотӣ назди сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе. қайд кардан зарур аст, ки дар маҷмӯъ 4936 нафар дар олимпиада иштирок хоҳанд кард, ки имрӯз танҳо 772 нафар хонанда аз ҳамаи 4 ноҳияи пойтахт иштирок доранд. пас аз ҷамъбасти натиҷаҳо беҳтаринҳо соҳиби роҳхат ба даври ҷумҳуриявӣ хоҳанд шуд. олимпиадаи мазкур оғози як марҳилаи муҳим аст, ки боз ҳам имкони дарёфти чеҳраҳои нав, истеъдодҳои ояндадорро дар саҳнаи илми кишвар фароҳам меорад. дар маркази таълимии пойтахти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба оғози якуми соли хониши 2026 чорабинӣ баргузор гардид. дар ҳафти баргузории ҳамоиши мазкур фармондеҳии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуда бо дастовардҳои омода намудаи ин қисми низомӣ ошно шуданд. гузориш дар ин бора омода гардидааст. шуруъ аз ин рӯз дар ҳама ҷузу томҳои қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри сарбозону афсарони ин қисмҳои низомӣ рӯзи аввали хониш оғоз гардид. дар ҳафти ифтитоҳи рӯзи аввали хониш дар маркази таълимии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон фармонде, командирон, ҳайати шахсӣ ва таълимгирандагон иштирок намуда, ҳайати шахсии қисми ҳарбӣ дар майдони марказ саф оростанд. зимни ифтитоҳ гуфта шуд, ки дар маркази таълимӣ дар як сол 2 маротиба рӯзи аввали хониш доир гардида ҳар як курс 5 моҳро дар бар мегирад ва дар ин муддат сарбозону афсарон метавонанд тамоми нозукиҳои муҳимоти ҷангиро аз бар намуда дар фаъолияти минбаъдаи худ дар сохторҳои низомӣ истифода мебаранд. сипас дар саҳни маркази таълимӣ мутахассисон бо истифодаи сагҳои хизматӣ барои дастгир намудани унсурҳои сарҳадшикан як тактикаи муҳими марзбониеро нишон доданд. ҷои зикр аст, ки
дар замони истиқлоли давлатии хизмати кинологӣ дар таркиби қушунҳои сарҳадӣ ташаккули ҳамаҷониба ёфтааст. Ҳамзамон ҳавопаймоҳои хурди бесарнишин дрон ҷиҳати ошкор ва пешгирӣ намудани ҳуҷуми душман ба ҳаво сар дода шуданд. Сипас аз ҷониби сарбозон паради ҳарбӣ гузаронида шуд. масъулин иброз доштанд ки баъд аз анҷоми машғулиятҳо ки 5 моҳро дар бар мегирад, сарбозон аз имтиҳон гузаронида шуда ҳар як нафар вобаста ба самти фаъолияташ ба ҷойҳои муайян гардида сафарбар карда мешаванд. маркази таълимии пойтахт барои оғози давраи аввали соли хониш дар нуқтаҳои таълимӣ амалан ва назариявӣ аз тарафи роҳбарони машғулиятҳо гузаронида шуданд. ин машғулиятҳое ки дар ин маркази таълимии пойтахти қушунҳои сарҳадӣ ҳайати шахсӣ аз худ менамоянд ва минбаъда барои ҳифз ва муҳофизати ватани азизамон ҷумҳурии тоҷикистон дар сарҳади давлатӣ амалан истифода мебаранд. маврид ва зикр аст ки вазифаҳои асосии маркази таълимӣ омода кардани навазкарон ба хизмати ҳарбӣ, гузарондани курси ҷангии навазкарони ҷавон, тирандозон, мутахассисони хурди ҳарбӣ, командирони шуъбаҳо, кинологҳо, алоқачиён, ронандаҳо, мерганҳо, ҳайати дастаи силоҳҳои гурӯҳӣ, минаҷӯйҳо, дастурдиҳандагони тиббӣ, ҳайати прапорщикҳо, кормандони мақомоти назорати сарҳадӣ ва сардорони дидбонгоҳҳои сарҳадӣ ба шумор меравад. ҳамзамон дар маркази таълимӣ барои баландбардоштани савияи дониш, малакаи касбӣ ва сифатҳои кори ҳамасола дар сатҳи қушунҳои сарҳадӣ бо зумраи гуногуни хизматчиёни ҳарбӣ ҷамъомадҳои таълимию методӣ гузаронида мешаванд. масъулин иброз намуданд ки аз 100% дарсҳое ки сарбозон мегузаранд 70%-ашро дарсҳои амалӣ ташкил медиҳанд. ин ҳам бошад баҳри ҳамаҷониба обутоб ёфтани сарбозон мусоидат мекунад. дар фарҷом ҳозирин аз намоиши омода намудаи ҳар як нуқтаи таълимӣ ки дар саҳни ин марказ гузошта шуда буд дидан карданд. маврид ба зикр аст ки дар маркази таълимии қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон 14 нуқтаи таълимӣ фаъолият мекунанд. дар шаҳри душанбе бо ибтикори пажӯҳишгоҳи илмии тадқиқотии фарҳанг ва иттилоот ҳамоиши илмии амалӣ доир гардид ки дар ҷараёни он масъалаҳои ҳифзи мероси фарҳангии моддӣ ва ғайримоддӣ баррасӣ гардиданд. валиҷон шарифзода ва искандари додарбек мавзӯъро идома медиҳанд. дар шаҳри душанбе бо ташаббуси вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон ва пажӯҳишгоҳи илмии тадқиқотии фарҳанг ва иттилоот ҳамоиши илмии амалӣ таҳти унвони ҳифзи мероси фарҳангии моддӣ ва ғайримоддӣ мушкилот ва ҷустуҷӯи роҳҳои ҳалли он баргузор гардид. дар ҳамоиш намояндагони мақомоти давлатӣ, муҳаққиқон, олимон, мутахассисони соҳаи фарҳанг, инчунин коршиносони мероси миллӣ иштирок намуданд. ҳамоишро роҳбарияти пажӯҳишгоҳи илмии тадқиқоти фарҳанг ва иттилоот ифтитоҳ намуда зикр карданд ки ҳифз ва рушди мероси фарҳангӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати фарҳангии давлат ба ҳисоб рафта дар таҳкими худшиносии миллӣ ва муаррифии тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ нақши муҳим дорад. зимни ҳамоиш масъулин оид ба ҳамкориҳои тоҷикистон бо созмонҳои байналмилалӣ ва нақши юнеско дар ҳифзи мероси ғайримоддӣ суханронӣ карданд. дар идома масъалаҳои муҳими марбут ба инвентаризатсия, ҳифз ва муаррифии мероси фарҳангии ғайримоддӣ, махсусан мероси кӯҳистонӣ, инъикоси ёдгориҳои тарихию табиӣ дар фолклори тоҷик, инчунин рушди ҳунарҳои мардумӣ ҳамчун омили ҷалби сайёҳон мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. дар ин конференсия ҷанбаҳои муҳими аниқи фарҳанги моддӣ ва ғайримоддӣ таҳқиқ гарда истода, аз натиҷаи таҳқиқотҳо манзур гарда истодааст. чуне ки ба ҳамаи мо маълум аст, то ба юнеско ворид гаридан аз номинатсия яъне ки чӣ тавр ва чӣ тарз аз дохили худи мардуми маҳал оғоз гардидан, тарзи ҳуҷҷатӣ кунонидан ва ба комиссияи олии юнеско ворид гаридан маълумотҳои мушаххас доданд. инчунин он ёдгориҳои тарихии табиие ки бевосита дар ҷумҳурии мо айни замон қарор доранд, баъзеҳояшон ки дар таҳти хатар ҳастанд, барои аз ин раванд бартараф намудан яъне ки масъалагузорӣ карда шуда истодааст. ва инчунин ёдгориҳое ҳаст ки барои ҷалби диққати сайёҳон ва мардуми миллати тоҷике ки миёни онҳо ҳамарӯза қарор доранд ва тибқи бовару эътиқодҳои мардумӣ ба он ҷоҳо бовару эътиқодҳои худро намуда истоданд. ва баъзе чашмаву ҷойҳои муқаддасе аст ки бевосита ба саломатии ҳар як фард мусоид аст. ва ба ҳамагон маълум аст ки имрӯз аз эълон гардидани солҳои рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ
сол то сол марказҳои ҳунармандӣ таъсис дода истоданд ки бевосита бонувон ҷавондухтарон ба корҳои доимӣ таъмин гарда истоданд. Инчунин ҳунарҳои онҳо то сатҳи ҷаҳонӣ низ муаррифӣ гашта истодааст. ҳамзамон саҳми марказҳои ҳунармандӣ дар рушди касбу ҳунар, нигоҳдошти анъанаҳои миллӣ ва мушкилоти соҳа таҳлил гардида, дойр ба ҳифзи унсурҳои нодири фарҳанги мардумӣ, аз ҷумла ҷойгоҳи дарахтони муқаддас дар фарҳанги тоҷик. пешниҳодҳои мушаххас ироа шуд. Дар фарҷами ҳамоиш миёни иштирокдорон муҳокимаҳо ва табодули афкор сурат гирифта. таъкид гардид, ки таҳкими ҳамкориҳои илмӣ, ҷалби ҷомеаи шаҳрвандӣ ва истифодаи васеъи имкониятҳои муосир метавонад ба ҳифзи самараноки мероси фарҳангии моддӣ ва ғайримоддӣ мусоидат намоянд. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор, ки бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабул гардидааст, рӯйдоди таърихӣ ва муҳими соҳаи маорифи кишвар ба ҳисоб меравад. Ин санади муҳим пеш аз ҳама мавқеи иҷтимоӣ, ҳуқуқӣ ва иқтисодии омӯзгорро дар ҷомеа муайян намуда, рисолати баланди ӯро дар тарбияи насли навин ва рушди фарҳанги миллии мо боз ҳам равшантар мегардонад. таваҷҷӯҳи давлат ва ҳукумати Тоҷикистон ба соҳаи маориф хоса баландбардоштани мақоми омӯзгор сол аз сол меафзояд. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор на танҳо ҳуҷҷати меъёрии ҳуқуқӣ, балки рамзи эҳтиром ба заҳмати омӯзгор, эътирофи нақши ӯ дар рушди ҷомеа ва таъмини пешрафти устувори давлат мебошад. Омӯзгор шахсест, ки бо донишу фазилати худ ҷаҳонбинии наврасонро шакл медиҳад, арзишҳои миллӣ ва умумибашариро дар зеҳни онҳо ҷой мекунад ва барои ояндаи давлат замина мегузорад. имрӯз дар ҷомеаи Тоҷикистони соҳибистиқлол нақши омӯзгор беш аз ҳар вақти дигар муҳим ва таъсиргузор аст. омӯзгор на танҳо интиқолдиҳандаи дониш, балки тарбиятгари насли оянда, роҳнамои маънавӣ ва поягузори рушди ҷомеа ба ҳисоб меравад. қабул шудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи омӯзгорон ин нишони саривақтӣ ва ба манфиати давлат будани мавқеъу манзалати омӯзгор аст ва аз тарафи дигар муқаррар шудани имтиёзҳои гуногун ё ин ки дахнопазир эълон шудани фаъолияти касбии онҳо дар масъулиятшиносӣ, тарбияи ватандӯстӣ ва таълиму тарбияи хонандагон боз ҳам муваффақу пешрафт кардани фаъолияти онҳо мебошад. қабули қонуни махсус дар ин самт масъулияти омӯзгорро дар таълиму тарбия дучанд менамояд. боло бурдани сифати таълим, истифодаи усулҳои инноватсионӣ ва технологияҳои муосир вазифаи ҷонии ҳар омӯзгори поквиҷдон, ватандӯст ва худогоҳ аст. давлати Тоҷикистон ба рушди соҳаи маориф ва дастгирии омӯзгорон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. баландбардоштани мақоми иҷтимоии омӯзгор, беҳтар намудани шароити кору маош ва ҷорӣ намудани технологияҳои нав дар раванди таълим аз ҷумлаи тадбирҳои муҳиме мебошанд, ки дар ин самт амалӣ мегарданд. яке аз хусусиятҳои хоси ин қонун он мебошад, ки бевосита ба омӯзгороне ки дар мактабҳои миёна дар маҳаллаҳо кору фаъолият мекунанд, ду имтиёзи мушаххас пешбинӣ шуд, аз ҷумла гирифтани заминҳои назди аҳолигӣ барои сохтумони хонаҳои иstiqomatӣ ва дуюм ба таъхир гузоштани хизмати ҳарбии омӯзгорон аст. воқеан ин ҳолатҳо бори дигар омӯзгорони ҷавонро барои интихоб кардани касби пуршарафи омӯзгорӣ ва барои машғул шудан ба фаъолияти омӯзгорӣ ҳамчун чораи ҳавасмандгардонӣ татбиқ шуданаш имконпазир аст. ҷомеашиносон бароназаранд, ки ин қонун заминаи устувории ҳуқуқӣ барои таҳкими мавқеи омӯзгор дар тамоми сатҳҳои низоми маориф мебошад. ҳамзамон он масъулияти ҷомеа ва мақомоти дахлдорро дар назди омӯзгорон зиёд мекунад. мутахассисон баронанд, ки агар омӯзгор бо дилуният кор кунад, ҷомеа рушд менамояд ва эҳтирому қадршиносии омӯзгор эҳтиром ба ояндаи миллат мебошад. дастаи сипар дар силсилаи ниҳоии Суперлигаи футзали Тоҷикистон 2025 таносубро барқарор кард. дар бозии чоруми силсилаи ниҳоӣ дастаи шаҳри Хуҷанд бар Соро компанияи Душанбе бо ҳисоби 3-2 пирӯз гардид. баъди ин рақобат ҳисоби силсила мусови 2-2 шуд. унвони қаҳрамон дар вохӯрии панҷум ва ҳалкунанда, ки дар Хуҷанд баргузор мешавад, муайян мегардад.
филиали мактаби футболи кӯдаконаи клуби футболи Истиғлол дар шаҳри Хуҷанд дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми Қатар ки аз 22 то 29 январ дар давлати Қатар баргузор мешавад иштирок мекунад. Барои тарбиятгирандагони мактаби Истиғлол иштирок дар ҷоми Қатар на танҳо имконияти санҷидани маҳорати худ дар сатҳи баланд, балки як қадами муҳим дар рушди онҳо шинос шудан бо фарҳанги муосири футбол ва муаррифии футболи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. бинандагони гиромӣ, инҷо расидаем ба фарҷоми барномаи иттилоотии Вақт Хайр. Саломату сарбаланд бимонед.